салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали омӯзиши ютуби мо. бародаро, пеш аз мавзӯи регистрасияро сар кардан, инҷа дар рақам мондагиам занг бизанед. Каналҳои ютуб ҳар намудаш дорем, метавонед каналҳои ютуб бигиред аз мо. Меравем дар мавзӯи асосӣ. бародаро, муроҷиати ман ба шахсоне ки нав аз Тоҷикистон мебиёед, бародаро, камтар эҳтиёт шавед, камтар сабр кунед. мо 2 ҳафта вақт дорем барои регистрасия. ҳадда нашавед, ки ай пеш биромад регистрасия накунем бародаро. барое ки ман занг задам ки ака ай Тоҷикистон омадем, масалан аз ютуб дидем, занг задем, регистрасиямон кардам, аммо дар вақти метро, вақти кор рафтанда бахшиши зиёд бародаро дар оҷа харидор омада видеоро давомша дар офис мекунем. бародаро, ҷошт омадем. вақте ки ютуб гирифтиян, рақамҳоро занг заде, регистрасия кардиян, вақте ки кор мерафтиян, милисаҳо қабидиян, проверка кардиян, отделда ки чизаш регистрасияш дар даниш дар компютер намебирояд. бародаро, нафароне ки ҳамин корҳоро мекунед, шумо масалан ака надоред, додар надоред, ҳамин гӯё ки ака додари худтон шумо регистрасия фаршивӣ кардед. Инем бародар ба умед аз Тоҷикистон қарз мекуна, меояд кор мекуна, тара сум мета ки ман регистрасия ки ту регистрасия фаршивӣ мекунем, бечора ҳамтара пули регистрасия зода дар адел қабидиян бо 6000 дига штрафш кардиян барои регистрасия ки фаршивӣ. ана агар дар дасти ягон дигараш меғалтид чи? ҳастай нафароне ки на пул мегиранд, на ҳеч мегиранд, депорт мекунанд, яққат роӣ мекунанд Тоҷикистон. бо пули билети раҳам бо худат метӣ. тара срок метан 10 рӯз, 2 ҳафта, 1 моҳ. ҳамин корро чӣ дар кора? бародаро, барои ҳама гуфтесам ки вақте ки омаден ҳадда нашавед. аввал чӣ бифаҳмед киё да ҳамин одам регистрасия кардагиай. регистрасияи ҳамиё ягон проверка кардагиан, асосиай, асосӣ нестай. шутобӣ дар ними роҳ намонед. яъне регистрасия мекунед, шумо дил ба дили пур мегардед, аммо як рӯз не як рӯз ба қаб ки хӯрдед, аммо регистрасия шумо фаршивӣ мебирояд. баъд чӣ мешавад? регистрасия шумо фаршивӣ ки биромад, шуморо ҳатман штраф мекунанд. бо дар дастаи ягон бадбахтош бирасед, шуморо депорт мекунанд. шуморо метавонанд маҳкам кунанд 3 рӯз ки ту масалан документ надорӣ. масалан и дар тақдир насиб. шояд вообще нақапандтон, умуман нақапандтон. ба ҳамун 3 моҳ бигзарӣ, тамом шава, бо ай сар бикунӣ. акар ҳаст ай хеле ҳолатош, аммо бо камбағала дар болои шутур саг газидай мегӯянд ку бо мо як бетақдирем. мо ҳамин рӯз регистрасия мекунем, пага меқапамон ки фаршивӣ мебирояд. акар ира ай тақдир мебинӣ, аммо ба ҳар ҳол муроҷиати ман ба 2 нафаро бародаро, нафароне ки регистрасия мекунед ва нафаре ки регистрасия мекунед. яъне муҳоҷире ки мебиёяд, бародар, ҳаддаҳа наша, аввал буфаҳм ки чӣ хел регистрасия мекунам, баъдан бикун. аммо ӯ бадбахтое ки шумо регистрасия мекунед, пула мехӯред, фаршивӣ мекунед, ин пул бо шумо насиб намекунад ва як рӯз не як рӯз шуморо дар қаб мехӯред барои корҳои кардагитон ва ҷавоб метиҳед дар назди мардум. ма дар смс, видеовизов, звонкҳои ватсапӣ бисёр омадеса, аммо ман намехоҳам масалан номҳои шуморо дар инҷа бигирам ё ки суратҳои шуморо бибарам, барое ки масалан виҷдонам намебардорад ки шуморо сиёҳ кунам дар ютуб. барои ҳамон ин кори ман нест, аммо ба ҳар ҳол аз ҳамин коротон даст бикашед, регистрасия мекунед, пулша метатон, ош шаватон, пулша бигиред, аммо регистрасияро ҳаққонӣ кунед ки ҳамин мардуми мо дар азоб набоша ва кор фаъолиятша давом битад дар ҳамин Москва. ин хел не ки ту фаршивӣ задӣ, пула хӯрдӣ, рӯтагардонӣ рафтӣ, айдами корот не. рӯзаш мешавад ки масалан як тиштра намекава, 2 тиш намекава, як тиш ба қаб мехӯрӣ ки гуфти росо ки ни туда попал. ая одаме да мезане ки ами пуле ки ами қавдамо хӯрдӣ, амиро ҳамаша айтасту кашида мегира, бо дувайной кашта пул метӣ. мегӯям ку да одамаш назадай. бародаро, видеоро дароз намекунем. мақсади маро фаҳмидем ки эҳтиёт шед дар нашоти ҳамин регистрасия. бисёр фаршивӣ рафтестай, пули бедард миёна гирифта хӯрдестиян. эҳтиёт шавед ва дидаву дониста ҳамин корро накунед. як хеле дидаву дониста медонед, таваккал ба худо накунед. ин кори серьёзне. таваккал ба худо коркунӣ мереян. як чиз дигар на ки ин баъд регистрасияро ту бояд ҳамиро ҳаққонӣ кунӣ. ту дар байни
алову оташи диҷада ё исми ғалтӣ ё усуми ғалтӣ. Барои мо эҳтиёҷем барои ҳамин корро. боқи худованд ҳаматон нигаҳбон боша, сарбаланду хонаобод бошед. баъд як чиз дигара гап занам ки шахсоне ки дар сомонаи ютуб мехоҳем ки блогер шавен ё ки канал пеш барен, ҳунари худтонро нишон битен. бас ман нишон додам менам ҷа рақамҳо мондагиай, кадомеда каналҳои ютуб дар корай, монетизатсия, бемонетизатсия фарқи надорад. ҳамаша дорем. Метавонед каналҳои монетизатсия бигиред, метавонед каналҳои бемонетизатсия бигиред. баъд ҳастаи каналҳое ки ай 1000 подписчик то 60000, 70000, 80000 подписчикаро дорем. канали 1000 подписчика бародаро 6000 рубле места. каналҳои баландош ба нархҳои худшай рақамҳои телефон дар занг бизанед, мо бо шумо суҳбат мекунем ва дар бораи нархҳо гап мезанем. ин буд мавзӯи имрӯза дар бораи регистратсияе ки фаршӣ мекунем. бародаро, аввал мегам бибинен ҷотона, баъдан бимонем потона. ин як кори нозукия ин регистратсия. шумо ҳам хел масалан ҳавои оҳ регистратсия мегӯед. ин як чизе аст ки тура рухсат метаҳад ки ту дар ҳамин мамлакат бигарди. инро бояд хунук рафтора накунанд. инро бояд ай таҳди дил, ай сидқи дил масъалаи ҳаминро дидан дар кор. масъалаашо дидан дар кор ҷиддӣ, яъне бояд ки ин ҳаққонӣ бошад. масалан ту дили пурқати як кор бордай ҳастӣ, вақте ки тура ки қапидан ки ҳамаш нотуғрияй, ту ҳисоб ки ту ай кор боруд мемонӣ, ай қарзда дода наметонӣ. яъне як дарахте ки мева дора, ку баланда мева дора, як буҷима решаш систаи ку чапа мешавад. мо мисоли ҳами ҳастем дар ҳами Россия. гапа маъноша фаҳмидем? як дарахти калони мевадор, аммо як шамол шава чапа мешавад. ку мо ба мисоли ҳами ҳастем дар ҳами Россия. барои мо эҳтиёт неми ҳаёт. бародаро дар уҷаш ҳам ғам метан, дар вақти сиёмка дар иҷаш ҳам ғам метан. ана омодаем ҷои кроссовкиҳо. агар ки кадомеда кроссовки дар корай, ман шумо дар бо як бори дигар дар инам охирони видео гап мезанам ки адресҳои кроссовкиро чӣ хел бояд рафта гирифт. метро Люблино, мефрои такси автобус торговли центри Люблино. у қараи дур нестай, 10 минута роҳай. линияи М мери любой намуди ҳами кроссовкиҳо ҳастай бо нархҳои дастрас, яъне 500, 600, 700, 800 то 1500, 1900, 2000, 2200, 2900 бо зимниёш бо қиматай. ҳар намудош ҳастай. оптимуш метавонед ки як коробкаро бигирен, байни худтон тақсим кунед. яъне шумо метавонед кроссовкаи 800 сима бигирен, 700 сима бигирен, 1000 сима бигирен. фезавис аз качествош нигоҳ мекунед, мехарен, байни худтон тақсимот мекунед, шумода арзон меқота. ё ки бизнес мекунед. кадомеда ҳами бизнес дар корай, адрес як бор дигар шумода мегум ва ба ҳами худоҳофизӣ мекунем. метро Люблино, бозори Люблино ва линияи М. боқи худованд ҳаматон нигаҳбон боша, хонаободу сарбаланд бошед.